ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардами ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ, мардами дурай ватан, нафарое ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон моро тамошо мекунед. Имрӯз 10 январ 2026 сол навори хонаҳои арзон, квартираҳои кредити котлован пешниҳодтон мешавад тамошо кунед. баъдан дӯстони гиромӣ, барои қабули реклама, шояд шумо дорои замин, хона, мошин, квартира, аппарат, хулоса чизе ки барои реклама дорен, дар ватсапи мо ахириш 9997 метонен муроҷиат бикунед. ирӯза наварда ҳастай квартираҳое ки мисол тариқи кредит дода мешавад, хонаҳои назди ҳавлигӣ, хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳои ремонтдор, без ремонт, коробка, хулоса ки бениҳоят навори зур дӯстон. Ҳамин навора шумо ждат доштен, Сауду ТВ баровард. лайкотон монен, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯй. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираҳои фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираҳои фурӯшӣ аз тариқи кредит аз котлован 60 000 сомонӣ пешпардохт, боқимонда то 24 моҳ. якхонага, духонага, сехонага ҳастай. квадратҳо аз 45 то 100 квадрата дар ҳар як этажо. гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. ватсап ахираш 4411 занг занед. нархҳо мега ҳархела. вариантҳои коробка ҳамаш дорои лифт, любой хел квадратҳо ҳастай. дорем деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элок, мактаб, об, свет, доимӣ, канализатсия дора. хуб, фақат одамое ки серозин харидорен занг занед. дар турезаи главни бо перегородка мекунем, метем мега оиди кредит метонен занг занед, маслиҳат мекунем. хоҳиш мекунем беҳуда нороҳат накунед. квартираҳои котлован 60 000 сомон пешпардохт, боқимонда 24 моҳа, 45 то 100 квадрат доранд. як ду сехонага дорад. занг занед бачо. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки духонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар соколни этаж, баъди якум этаж, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, гардиши Ленинград. нарх 255 000 сомонӣ. телефон дастӣ, телефон ватсап мегзорам аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. доми нав, соколни этаж бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархш 255 000 сомон. ҳамаи шароитҳо ҳастай, аз ҷумла пешроҳи калон, обсвети доимӣ, пеши хона, коллеҷ, мактаб, садик, бозор, масҷид ва чанд мағозаҳо ҳастанд. то райони Рӯдакӣ мега газело 2 сомона то Саховата 3 сомона. хулоса ки инам арамат соколни этаж бо чизу чорааш, ремонти евроремонт, 42 квадрат 255 000. фақат занг занем мегӯед ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кунем. хоҳишай ҳаматон бачо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. духонага масоҳати 3 сотиқ замин. нархш боша $7000 бачако. $7000 ами 70000 ам намешава. медонед 60000 сум мешава. просто акада сум дар кор савдо дагузоштан. занг занед. об свет дора мега. телефон ватсап рӯи экрани шумо. ду то времянка дора. ҳуҷҷатоша кардан дар корай. об дора, замин қарор дора. поёни балх айни гуфтани ҷудай. замин тарафи айни гуфтани ҷуда. хулоса қарор дора.
поёни бозори Балх обсвед ҳаст. Мактаб, масҷид дар наздикиш ҳастай. маршруткара мерава то ҷойра ки дар кортай. 60,000 боло дӯстон, $7,000, 2 хонаи барак, 3 сотиқ замин, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. Занг занед аз уми канали мо Саудо ТВ. лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунед. дӯстон, мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. Opel Astra аши фурӯшӣ арзон аст ки солаш 2006 сол, соли барориш. мошинчае ки мебинед дар шаҳри Норакай. такси қатъи кор мекуна. бензини холиай, мотораш 1.6, коробкаш механика. 1.6 механика Opel Astra H дар шаҳри Нораки хидмон бачо. телефон, WhatsApp шуна мегзорум, занг занен. алиш намешава, ҳуҷҷатҳо то охири моҳи мая ҳастай. утилизатсия кардагиай, фақат бензини холиай, газ аддагӣ нестай. хулоса мошини састияниш беҳтарин сум дар кораи савдош кардесем. арзон мондем ки ҳами камбудмон ҳал шава, мошинам савдо кунем. бардорое ки мошинхар ҳастен, мошини састияни соз кофтесен, ина марамат солош 97-98 нест, 2006 солай, 45,000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 6 сотиқ замин дорад. дорои 3 ҳуҷра. орёни шаҳри Ҳисор, 250,000 сомонӣ. 3 дар хона, 2 та подвал, калидор, баня дар дарони хона, ҳоҷатхона дар берун боз ҳаста. дӯстон азиз, хоб калидору баня, ремонткардагӣ, меҳмонхона мондагӣ. маълумоти пурра оиди ами хона дӯстон дар рақамҳои ватсапакираш 79 занг занед. бозирашта мега 250,000 мегем. 6 сотиқ 3 хона, подвали калони фасон дорад. дӯстон азиз, хоб далчи ягон маълумоти иловагӣ, ягон саволо боша оиди ами хона yoki одамое ки харидор ҳастен, ҳамун нафаротро метавонен дар ватсапшон далчи маълумотша занг зада бигирем. фақат наворе ки Саудо ТВ мегзора, кадом хонае ки маъқулай, аз уми канали мо занг занен, чунки ҳами хеле гапо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзонак ҳастае ки ду ҳуҷрага, масоҳати 8 сотиқ замин, хона барои зиндагӣ кардан тайёр. мақсад мегирен, зиндагиро сар мекунен. ҷамоати Мирзоянс идора, ноҳияи 5 қарор дорад. ҳозираша нархша мега 175,000 мегем, боз муомила карда мешавад. қишлоқ наздики мақсад Метпунг мега ҷамоати Мирзоянс ноҳияи 5 қарор дорад. 8 сотиқ масоҳати калон, 2 ҳуҷра барои зиндагӣ кардан тайёр. 175,000 нарх дохат бо муомила карда мешавад. дар аввали видео, дар охири видео рақамҳои Саудо ТВ мондагиай. хулоса чизе ки барои реклама дорем, муроҷиат кунед. баъдан дӯстон, шумо хоҳиш, ҳаматон я хоҳиш, ами телеграм канал дорем, силкаш дар комментария. кадомитон телеграм дорен, ами дар поиски телеграм хоҳиш ҳаматон фақат бетараф набошен, Саудо ТВ нависен. ами видеоҳоро чиқе ки топ намебурора, я 10-15 нафар агар ами поиста бинависа, иншоалло ки каналам топ намеравад. чоай ҳаматон хоҳиш. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ масоҳати 16 сотиқи замин, дорои 3 ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед дӯстон, хона хай пештар сохтагиай. шароити ремонт кардан нест. хулоса дӯстон, деҳаи Қаҳрамон, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ да қарор дорад. 250,000 сомон нарх дорад. хона қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, дар Калхозобод. бачаҳои азиз, деҳаи Қаҳрамон, бетон рехтагӣ, хона кадагӣ нест. тахташ барои хона бардоштан ҳаст, просто сум дар кораи. хоб времянка хона дора, алов хона дора, ҷои ҳезумхона ҳаст, ҳавз дора, бо муомила дора. ҳозираша 250,000 сомон. рақамҳои ватсапшонда муроҷиат карда метавонед бачаҳо. лайкотонро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳаштумин эълони рӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 5 сотиқ замин ва дорои 4 ҳуҷра, деҳаи Тангаи, шаҳри Ваҳдат,
280,000 сомон нарх бо кирпичи пухта бардоштагӣ, масоати 5 сотиха битонои забору рехтагӣ тайёр рӯстон азиз. деҳаи Тангари, шаҳри Ваҳдат 280,000 сомон. фурӯшӣ дар Ваҳдат Тангаи дар тарафи роҳи Ромид мега 5 сотиха, 4хонага, калидор, кухни, баня дар дарунаш, битони забор, пони рехтагӣ, ҳоҷатхона беруна дора. маълумоти бештар бо телефон ёки ватсап шонда муроҷиат бикунед дӯстон азиз. 5 сотиха, 4 хонага. хеле вариантҳо редка мешава. айн нафарое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, занг бизанен, боз далши маълумотша бигирен. саволҳои иловагӣ боша агар занг занен. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар деҳаи ҷавонони шаҳри Ваҳдат аишам дӯстон азиз. 4 ҳуҷрага, 6 сотиха, маҳаллаи обод, хонаҳо пашти тайёр, 85% тайёр кардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар деҳаи ҷавонон наздики хуб ҷойи никудӣ. 4 дар хона, 1 то калидор, ҳаммом дар дарун, 2 подвал, 6 сотих замин, забораш ҳамаш маҳкам, даруни хона падабои тайёр кардагӣ. харидори аниқ 280,000 боз муомилаш қатъӣ. 4 хонага, 6 сотиха, деҳаи ҷавонони шаҳри Ваҳдат, подвали фасонам дорам. боз маълумоти пурра оиди хона. ягон саволо боша агар ёки алиши вариант, кредит вариант, хеле масъулу ҷи гуфтагӣ нест бачаҳо. хитон бо далши пурсен. Саудо ТВ фақат эълон мекуна, шумо дӯстон харидорӣ кунед. лайкотон монен, подписатсияра фуромӯш накунед бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар якум этаж, масоати 43 метри квадратӣ, 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд, 235,000 сомон нархаш. якхонага, якум этаж дар 12 микрорайон, наздики масҷиди Тақво, доми 11 мега. хуб дом 10 этажа, хона дар якум этаж қарор дорад бардор азиз. хулоса ҷош ҷойи обод, якхонагаи 43 квадрат, 235,000 сомон боз муомила дорад. ирӯза навор дӯстон, ҷанбаси чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша хулоса мондем. хуб дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. чизе ки барои реклама дорем метавонем муроҷиат кунед. худо хоҳад мо дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонем, чунки тамошобино бениҳоят бисёр оиди хона дар ҳамин дом хона қарор дорад. занг занед бачаҳо.